салому вақт бахайр. барномаи навбати ҷаҳон дар ҷаҳоннамост манзури шумо. дар ин барнома сохтмони метро дар шаҳри душанбе оғоз мешавад. дар ин хусус миёни вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон ва як қатор ширкатҳои ҷумҳурии Корея гуфтушунидҳо доир гардиданд. дар натиҷаи гуфтушунидҳо байни вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон ва ширкатҳои ҷумҳурии Корея ёддошти тафоҳум дар бораи оғози татбиқи се лоиҳа дар соҳаи нақлиёти кишвари мо, аз ҷумла лоиҳаи пешакии асоснокунии техникию иқтисодии сохтмони метро дар шаҳри Душанбе, хатсайри 2 аз бинои сирки давлатӣ то дарвозаи шарқии пойтахт ва лоиҳаи дастгирии машваратии гурӯҳи корӣ оид ба масъалаҳои сохтмони метро дар Душанбе ба имзо расонида шуд. Лоиҳаҳои зикршуда ки тибқи барномаи ҳамкории иқтисодии Бонки содиротию воридотии Корея татбиқ мегарданд, бояд аз моҳи ноябри соли 2025 то моҳи июли соли 2026 амалӣ карда шаванд. جهان در جهاننما با حافظ محمد علی